Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имрӯз дар Москва турнири калони ACA 150 баргузор мегардад, ки дар он варзигари машҳури тоҷик Аъзам Ғаффоров баромад мекунад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонен. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон TJ гап занен. инак дӯстон, имрӯз дар Москва ташкилоти ACA охирон турнири худро дар соли 2022 мегузаронанд ва ин турнири ACA 150 хоҳад шуд. дар ин турнир ҳамагӣ 12 муҳориба баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии турнир байни ду ҷангвари вазни сабук Артем Резников ва Андрей Кочкин хоҳад шуд, ки ғолиби онҳо ба финали Гран-при баромада, дар он ҷо бо дуюм финалист Эдуард Вартанян барои $1 миллион муҳориба мегузаронад. ана варзигари тоҷик Аъзам Ғаффоров бошад. дар карди асосии турнир бо варзигар аз Русия Азамат Пушуков вохӯрда дар вазни 57 кг муҳориба мегузаронад. бояд қайд кард, ки Аъзам Ғаффоров айни замон як ғалабаи пайдарҳам дорад. ана Азамат Пушуков бошад 2 ғалабаи пайдарҳам. барои ҳамин барои Аъзам Ғаффоров дар ин муҳориба ғалаба ба даст овардан хеле муҳим аст. ҳамчунин дар ин турнир писари Рамзан Кадиров Эли Кадирови 16-сола аввалин муҳорибаи худро мегузаронад, ки рақиби ӯ боз як дебютанти дигар Ислам Акбаров хоҳад шуд. турнир аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ана муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Аъзам Ғаффоров чорум муҳорибаи карди асосии турнир мешавад ва тақрибан соатҳои 20:15 ба вақти Москва ва 22:15 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахшу мустақими ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. чӣ гунае ки ҳамаамон медонем дар саҳифаи расмии ACA тамошо кардани муҳорибаҳо пулакӣ аст, аммо баъзе вақтҳо ташкилот турнирҳои худро бепул нишон медиҳанд ва эҳтимоли калон аст ки ин турнирро низ бепул нишон медиҳанд. барои ҳамин якум вариант ин саҳифаи расмии ACA. дуюм вариант бошад телеграм канали мо Паҳлавон TJ. мо ҳамаи силкаҳои даркориро ҷамъ карда дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ мегузорем ва шумо метавонед ки даромада бепул пахшу мустақими ин турнирро тамошо кунед. силкаи телеграм канали Паҳлавон дар описани видео. дӯстон, биён якҷоя дар комментария Аъзам Ғаффоровро дастгирӣ мекунем, чунки ин ғалаба барои варзигари мо хеле муҳим аст. аммо боша бо шумо то наворҳои навбатӣ хайру хуш мекунем. то боздид хонободу сарбаланд бошен.